ҳаракати нақлиёт дар Душанбе тӯли 2 моҳ маҳдуд мегардад. бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади анҷом додани корҳои сохтмонӣ ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар баъзе кӯчаҳои пойтахт аз 8 июл то 30 сентябр муваққатан манъ мегардад. дар ин бора шуъбаи иттилоотии дастгоҳи Раиси шаҳр ба расонаҳо хабар додааст. гуфта мешавад, ки тадбири мазкур бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёт зимни корҳои таъмирии асосӣ кӯчаҳои протоколӣ аз VIP-зали Фурӯдгоҳи байналмилалии Душанбе то кӯчаи Карамов андешида шудааст. дар робита ба ин ҳаракати нақлиёти мусофирбар, ки тавассути кӯчаи Аҳмади Дониш аз кӯчаи М.Мастонгулов то кӯчаи Садриддин-Айнӣ, кӯчаи Садриддин-Айнӣ аз кӯчаи Аҳмади Дониш то хиёбони Рӯдакӣ ва хиёбони Рӯдакӣ аз кӯчаи Садриддин-Айнӣ то кӯчаи Карамов мегузарад ва кӯчаҳои ҳамшафат равона карда мешавад. дар нақшаи хатсайрҳои нақлиёти мусофирбар низ муваққатан тағйирот ворид мегардад. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе вазифадор шудааст, ки барои таъмини бехатарии ҳаракат дар кӯчаҳои ҳамшафат чораҳои зарурӣ андешад. парди фен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. парди фен аз ширкати Вегафарм, парди фен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.